ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунӣ хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад шумо медонед, ки сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, бигзарем баъд ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хуб дӯстони азиз, хела вариантҳои хуб аз территорияи Душанбе хонаҳои арзон, аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Бухтар, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, дӯстони шаҳри Кӯлоб, территорияи Восе, территорияи Фархор, территорияи Дангра, дӯстони азиз, ва тарафҳои Хумсангир ва мақсад ки тарафҳои Файзобод, дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкашто мекунем фақат нархҳои арзон ва квартираи фурӯшӣ ҳам аз территорияи шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар, Кӯлоб ва Турсун зода дӯстони азиз ҳаст. Нархҳои дастрас ҳар як кадомаша номероша мемонем, метавонем ки занг занед. нархҳо сар мешавад аз 45-50 ҳазор сомон то нархҳои 850 ҳазор сомона хона ҳастанд. ва дӯстони азиз, курси имза бошад 114 сомону 10 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкора дӯстони азиз занед ва навора палисаш кунед. мегзарем ба навори имза. маромад рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Фархор. бо кадом деҳа мақсад ки қишлоқша маълумотша дӯстони азиз мегирем. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки се хона кардага ҳастад, ки хона дӯстони азиз коробка ҳастад, бе ремонт, бе ягон чи обси дӯстони азиз ҳастад. гирди ба нашда одамо зиндагӣ доранд. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дӯстони азиз, бо дутага веранд, хонаҳо 5 ба 3, ҳамин хел дӯстони 6 ба 10, ҳамин хел ҳастад дӯстони азиз. веранди бо калонам дорад. документош мегӯяд қарор ва дигар чӣ дорад, қарор дӯстони азиз доштаем. ва нархаш интересна, нархи арзон ҳамагӣ 60 ҳазор сомонӣ ҳастад, ки бо ягон сом муомила мешавад. дар ноҳияи Фархор 8 сотиқ дӯстони азиз замин, 3 дар хона кати хонаи коробка. нархи ҳамин ҳавли ҳамин хона ҳамагӣ 60 бо муомила доштаем. якумаш рақамҳои дастӣ дӯстони азиз кор мекунад 94, дуюмаш рақамҳои 06 ватсап дорад дӯстони азиз, ҳардушон кор мекунад, ҳардушон дӯстони ватсап ҳам доранд. оиди ҳавлӣ шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ хоҳед, агар барои аниқта кардантон дар рақамҳои поёнда занг занед, ҳамаша бо шумо фаҳмода ва арзона мекунанд. ва дӯстони азиз, хоҳиш ки фақат харидоро занг занед. агар ягон маълумотош агар шумо нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва нашуд сумшам ягон сум муомила мекунад срочна. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Тӯпахон, дӯстони азиз, саршавии Балҷувон. дӯстони азиз мегӯяд овуш қатиш, дӯстони азиз овуш камтар дура мегӯяд соҳиби шумо. мақсад ноҳияи Балҷувон, деҳаи Тӯпхона, дӯстони азиз, саршавии Балҷувон. дӯстони азиз 10 сотиқ масоҳат, дӯстони азиз 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду хона кардагӣ ҳастад, ки наздикишда мактаб, балниса, магазин ҳастад. дар тарафҳои ноҳияи Балҷувон, деҳаи дӯстони азиз Тӯпахон, Тӯпхона ва саршавии Балҷувон. овуш камтар дуртарак мегӯяд. хай нархи дастрас ҳамагӣ 48 ҳазор сомон ҳастад, ки боз муомила доштаем. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон мондагӣ ҳастад. шахсоне ки мехарем метавонед ки маълумоти пурра ва ҳаниша аз ҳамин рақамҳо гиред. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан дӯстон доред, хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои ватсапи мо рӯй кунед, мо реклама ва фурӯшта мегузорем. хоҳиш ки дӯстони азиз лайкора занед, аз шумо хоҳиш мекунем ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, дӯстони азиз Ибрат. хоб 2 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастад дӯстони азиз, ки бо обсидаш ошхона, баня, кухня, ҳуҷҷатхона ва ҳама чиз дӯстони азиз дорад. ҳуҷҷатҳош мегӯяд 100% аст. хонаҳо дӯстони азиз хай аббои пад ремонт уже тайёр аст. бо ҷоша ки хоҳем ба дили худтон ремонт мекунем. дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, дӯстони азиз Ибрат. хонаи ду ошхона, дӯстони азиз такхона ва 4 дар дигар хона, дӯстони азиз ҳамон қати ҳуҷҷатхонаву дигар чизҳо дӯстони азиз дорад. обсидаш ҳастад. бо дар берунашам ошхона, баня ҳастад. хоб нархи хона ҳамагӣ 630 ҳазор сомонӣ ҳастад, бо муомила ва савдои хуб дорад. хоб оиди хона дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, барои аниқтатон дар рақамҳои поёнда занг занед, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон маълумотҳои пурраша гирем. ва одамое ки дар навори мо хонаи маъқуле ки наёфта бошед, дар комментарияи мо нависед, ки аз куҷо ба шумо хона замин дар кор аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯтона пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шаҳрора, яъне ки Уртабӯз. дӯстони азиз 3 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду хона кардагӣ ҳастад, ки бо калидору падвала, ҳамом, ҳуҷҷатхона дӯстони азиз ва чакдон даврӯза дорад.
дидванаш маҳкам, ҳуҷҷатош мега ҳамаш 100%. хоб дастфирӯшона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила доштаем. хоб оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занен, маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳо гирем. дӯстони азиз, бозам агар такрорша хоҳиш мекунем лайкотона дастгирӣ, лайкотона занен дастгирӣ кунем. дӯстони азиз, навор дар рафиқотон палисаш кунем. қадом то ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед дар комментария менависем ва дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар тарафи ҷам, яъне ки чоргултепа мегӯянд дӯстони заправкаи фирӯз. хоб 5 сотиқ дӯстони азиз замин ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои нав ки дӯстони азиз обсветшам ҳастае. хоб аз корвон мегӯяд 9 километр дур ҳастад дӯстони азиз. хоб ҳаммон дӯстон дута ҳаммон дорад дӯстони азиз, беруна ва даруна, аловхона, кухнӣ ва дигар чизои лозимӣ. нархи хона 350 000 сомон ҳастае ки боз муомила ва савдои хуб доштааст. агар шумо хоҳед ки маълумотои бештар ва саволу иловагӣ оиди ҳамин хона фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда занг занед. дӯстони азиз, касе ки хонахарай, заминхарай, квартирахарай дар комментария нависед ки аз ду дар кораи мо пешкаштон мекунем. касоне ки агар реклама дошта бошанд, хоҳанд ки реклама кардан, рақамҳои болобудаи бисбитаро кунем ва реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар, ноҳияи кушониён. кадом маҳалла, кадом ҷоша бухтор мепурсем. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, аловхона, хонаҳо баракай хай барои зиндагӣ мешавад. ҷои аловхонаву баня, кухни, обсвет гидаш маҳкам ҳастае. наздики дигар чиёи магазин, пагазин, мактаб ҳаст. нархи хона 310 000 сомонӣ ҳастае ки боз муомила ва савдо дорад. буданд одамое ки аз территорияи шаҳри бухтар, ноҳияи кушониён бисёр хона хоҳиш карданд. кадом тараф шуда бухтагон худтон аниқ када мегирем. рақамҳошон мегафон ҳастае, мондагӣ ҳастае. оиди хона агар шумо хоҳед маълумоту иловагӣ марама занг занед. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешраи мо барои лайкора занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки аниқтараш қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фидоасӣ поёни корвон гравзавод. дӯстони азиз, бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. духонага квартира ҳастае ки дар шашум ошона қарор дорад, 54 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонавӣ. нархи квартира 450 000 сомон ҳастае ки боз муомила ва савдо дорад. оиди квартира дӯстони азиз, шумо агон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, дар рақамҳои поёмда занг занед. ва одамое ки ҳамхали квартираи фурӯш дорен, хона, замин, мошин, ягон техникам компания хоҳем ки реклама кардан, дар рақамҳои болобуда дӯстони азиз, мақсад ки дар ватсап реклама мекунем. ва шахсоне ки агар наёфтанд ҳамхали квартираи фурӯшиё ки барои маъқули худтон дар комментария менависем, пешкаштон мекунем. лайкҳои шумо пешраи мо раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи данғара дар қишлоқи ғарғара. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳош хай тайёра барои зиндагӣ мешавад. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. масъалаи обсвет мегӯяд мушкилӣ нестае. дӯстони азиз, об доштаи ва светам доштаи хай бу маълумотшам мепурсем. нархаш 135 000 сомонӣ ҳастае. боз муомила дорад. дар рақаму ватсапам будай. нархаш 135 та муомила савдош дар назди мақсад ки хона. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, дар рақамҳои поёмда ҳастанд, рақамҳои дастишон марама занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар мақсад ки мақсад сентр. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, 40 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ремонти замонавӣ, масҷид, мактаб, ҳама чи дар наздикӣ дӯстони азиз, маркази масъала дар марказ беморхона наздик аст дӯстони азиз, ҳама чи дар пеш ҳаст. пушти ҳайкали модар дӯстони домои хуросони 8. хоб нархи квартира 375 000 сомонӣ ҳастае ки бо муомила савдо доштае. хоб оиди дӯстони азиз, квартира шумо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, ягон саволу иловагӣ, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотои пурраша аз соҳибашон гиред. то қасуми холия мегӯяд, алиш палиш намешавад ва илтимос мегӯяд одамои кан кардан хайдуро беҳуда мегӯяд, соҳибаш нороҳат накунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар дӯстони азиз, дар маркази шаҳр дӯстони азиз, бо хайхтона маша мақсад маълумотша мера рӯпарӯи кохи лоҳутӣ. духонага квартира ҳастае ки дар панҷум ошона қарор дорад, 44 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз, айни ҳол мегӯяд, дом мегӯяд тайёра, фақат ки дар падезо мегӯяд ремонт рафтесай, ба қариби дӯстони азиз 2 моҳ пас мегӯяд месупоранд дома. нархи квартира 385 000 сомонӣ ҳастае ки боз муомила доштае.
ина шахсоне ки будем ки аз территорияи шаҳри бухта квартира хусе квартираҳои домои нав боша ина домои нав дӯстони азиз доми чанд ошона астай мақсад ки ҷоштай чӣ хелай бо ҳамаша дӯстони азиз рақамҳо шумондагӣ астай нахтон аниқ кана доми навай мека уже домо пас мегад дома месупора мегад марама сирошнай занг занем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дӯстони Ленинский район, дар гардиши фабрика дӯстони азиз аз ҳамиҷа мегад то 46 мегад ҳамагӣ 5 километр мега роҳ. ду хонага квартира аст дӯстони азиз ки дар сеюм мошина қарор дорад 63 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз. хоб мактаб, садиқ, медхоли дӯстони азиз ҳама чӣ мекард дар наздикиш ҳастае. хоб дӯстони азиз хайр ремонтҳои беҳтарин нархи квартира 460,000 сомонӣ аст боз муомила ва савдо доштае. шахсоне ки мехарен оиди квартира ягон маълумоти иловагӣ хоҳен ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. аз шумо хоҳиш ки ба хотори меҳнати мо дар ҳамин хунукӣ дар ҳамин чизи монтаж мекунем вале шумо хона мекунем лайкора дӯстони азиз фаромӯш накунед занен ва фикротон дар комментария нависед ва силкаи навори мо дар рафиқотон подписаш кунед. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар марказ дӯстони азиз гуфтон анихада мегирем. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 7 дар хона кардагӣ аст ки ошхона, баня, кухни, дута баня, ошхона, оғунхона дӯстони азиз даврота часпонаги даш маҳкам хонаҳои проектҳои навкатӣ ҳамаш зуд дӯстони азиз ноҳияи Ёвон совхози 4 деҳаи Заъфаробог гуфтагӣ аст хай гуфтон ани мекунен нархаш 750,000 сомон аст бо муомила савдои хубаш дар назди хона дӯстони азиз. хона да мегӯяд хела расход кардагем хела мақсад ки обод кардагӣ ҳастем бо хай рафта аз пеш дӯстони азиз хитон мебинем то қасуми холия алиш намешава 750 муомила доштае марамат занг занед. дӯстони азиз ҳамин навори ки мо барои пешшумо кардем ҳамин хашид пеш кардем то видеои нахтан шумо